Corolla се бачо СК Америка солаш 2012. Бо боз ҳам аҷо шахшуба навор мегирем, хай бо худтон пурратар маълумот мегирем. Вагонаи мошин. Растамошка дора ка? Ҳуҷҷатҳош чӣ? Ҳуҷҷатҳош чанд қайна? Ё ҳуҷҷатҳош аками пастаи сиятаи тамом. Ман налог дора. Тамом? Пастаи сията. Коробкаш автомат, кондиционер кор мекунад. Объёми мотор 1,8, бензини холӣ. Хоб, чанд хам ё расход дошта боша ка? Ё 8 литр. 8. Баъд нақша чанд сум гуфтеса? 125. Хоб, ҳам номро амоно мешаванд? Номер 934. Бо бародар номеро шумо мемонам, занг мезанед, хай бо барои шумо пурратар маълумот мета. Хай бо ин ахто нест ҳасти ҳамин мошин. Opel Astra G бачо солаш 2000. Хоб, мотор 1.6, бензини холӣ. 4 баллон шам навай. Як салон шам мегирем. Харош вақта. Салон шам як гирем. Кондиционер дора, а? Надора кондиционер. Кондиционер надора, коробка механик, люк дора. Пробеги чанд ха боша ка? Як чиша гирем кам. Чишки камера. Хоб, 311 000 пробег дора. Хоб, ин агар хафо мегирем, хай хафо ҳам як бинем. Хоб, масъалаи задагӣ пусидагӣ чӣ хеле? Як дӯст фақат. Родной краска? Ҳуҷҷатҳош чанд қайнай? Салом алейкум. Оз як камера запис кунам, бахшида. Як моҳ дига ҳуҷҷат дорам. Баъд нақша чанд сум гуфтеса? 40 мегум ака, бо хай савдо мекунем. Ҳам номро рамоно мешавам? Хоб, номеро шумо мемонам, бачаҳо занг мезанен. 922 58 55. Хоб, ина бача як зефира дига, ишам вагони солаш 2006. Хоб, иш чанд одамай? Ҳафта ё ҳашта? Ҳафта. Ҳафта. Хоб, боз як салон шам мегирам, салон шам як бинен. Хоб, чорта электропакет, коробкаш автомат, кондиционер кор мекунад. Хоб, объёми мотор 2,2, бензини холӣ. Хоб, нақша чанд сум гуфтӣ ака? Нақша чанд сум гуфтӣ? 78. Хоб, занг мезанед, хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Номеро телефон тағу монем ака? 92 92 822 822 19 19 19 19. Баъд чанд хар аз худ дошта боша? Эмин 9 литр аст. 100 километр 9 литр. Бензин. Бензин. Toyota Corolla бачо солаш Corolla Караван. Караванш бачо солаш 2006 вагон. Хоб, объёми мотор 1.6, се паён. Бензин. Ва мотор шам як гирем ака. Ба чанд хар аз худ дошта шавадӣ? Ҳафта. Ҳафта расход накард, мардак мошин пула биёя бигира обратно. Баъд рӯи шаҳр ҳафта расход накард. 4 баллон шам на, рӯз як салон шам мегирем, салон шам мегирем. Як сола ҳуҷҷат дорад. Кондиционер кор мекунад, ха? Коробка механик. Ҳуҷҷатҳош як сола. Нага қафо бинем бачо. Бача. Хоб. Нарх шава чанд сум тесяка? 70 та мегем савдо мешавад. 70 000 баъд қизиқ бошад скидкаи наврӯзӣ мекунем. Бо арзон мешавад? О, арзон мешавад. Номери телефон тавгу монем? 93 579. 93 579. 93 577. Аҳа. 70 90. 70 90. Хуб бачаҳо занг мезанед, хай бо акрам барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Хуб хеле масъалаи задагӣ надорад. Ягон ҷош задагӣ нест, краска кардагӣ нест, полировка кардагӣ нест. Ина ҷои накардагӣ полировкаош ина ҳамаш ягон чӣ кардагӣ нест. Чӣ хеле омадагиам, хеле ай вагон фуровардам, овардамаш. Шуштам, мойкаш кардам, тамом. BMW тройка бачаҳо солаш 99. Объёми мотор 1.8 газ бензин, номерам дорад. Ҳуҷҷатҳош яксолина. Коробка механик. Наге хафоам бинем. Баъд ака хеле масъалаи хатаҳояш чӣ хела? Задагӣ, пусидагӣ. Баъд ҷои сунгириш чанд сум ай? Ҷои сунгириш харидор боша, ягон сум шама. Чанд сум гуфтеста? 33. Номро телефон тавгу монем. 901 99 38 99. 99. Хуб бачаҳо занг мезанед, хай бо акам барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Хай бо ин ахтон нест аз сай мошин. Opel Astra бачаҳо соли 2013 бо объёми мотор 1.16 бензини холӣ он. Об растамушка надоранд ки номрои Россия. Як салон шама мегирем, салон шама бинем. 4 электропакет 178 000 пробег дорад, коробкаш механик, кондиционер қоидавӣ кор мекунад. Баъд нақша ира чанд сум гуфтеси ака? Растамошкашам худат мекунӣ ё ки растамошкашам мегзаридо? Мо 68 000 мефурӯшед, ҳа? Вале масъалаи задагӣ, пусидагӣ чӣ хеле? Ягон чӣ надорад, ака, тоза. Документошам мақсад ягон проблема надорад, тоза. Хуб 68 000 хай номрои ака мемонам, занг мезанем, хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Номери телефон табу ака? 988 18 20 13. Хуб бачаҳо занг мезанем, хай бо савдо мешавад. Opel Zafira бачаҳо соли 2006 вагон. Бо ҷамъ ҷо шахси навор мегирем, хай бо худтон пурратар маълумот мегирем. Мотор як газ. Объёми мотор як газ, бензини холӣ, ҳа? Вагон. Дарошу як салон шама мегирем. Биём, дарош. Спорт ченҷер дорам. Коробка механик, кондиционер дорад? Ҳама чӣ дорад. Электропакет. Нарха чанд сум гуфтеси ака? 60 000. 60 бо савдо мешавад, ҳа? Ин версия шумо айхта як сара шамоне? О, версия шумо айхта. Чанд одама иша? Ҳафт одама, ҳафт одама. Хатшакур ҳашт. Аҳа. Хуб бародарон, ай Toyota Verso ишон ҳами акамай. Хуб. Вагон солаш кадом солай? Ям 2006 1.8. Хуб. Коробка механик, ҳа? 140 та пробег дорад. 140 000 пробег, кондиционер кор мекунад. Ҳама чиз кор мекунад. Объёми мотор 1.8 бензин, ҳа? Коробкаш механик. Америка ҷой? Европа. Европа, ҳа? Чанд қар расход дошта бошад? Расходаш ҳамин 8 та 9 та мекунад. 8 9. Иша чанд сум гуфтеси ака? Иш 75 мегем, савдо мешавад. 75 000. Хуб, номери телефон тавгу. Номери телефон 907 907 35 35 59 59 99 99. Хуб бародар, як мошин дига ҳам дора акам, озишам мемонем. Ишам вагон. Бо ҳамин се мошин ҳамин акам занг мезанем, хай бо таърихаш ҳам суҳбат чен. Астраҷи солаш 2006. 2006. Цвет чия буд? Вагонай. Кристалл. Кристалл аст. Инжектор ам? Инжектор 1.6. Хоб, як салон шон мегирам, салон шон мебинем. Пенҷир, пенҷир ҳама чиза дорам. Коробкаш механик, кондиционер. Хоб. Мотор инжектор, 1.6 инжектор. Хоб. Ира чанд сум фикр нақша? Ира ака 56 меган. 56 ҳам номро ҳамоно мешавад. Хоб, бародарам се мошине ки ҳозир дар навор дидестен, ҳамин акамай. Хоб, номерош ҳаст, кадом шумо да маъқул мешавад, занг мезанем, хайр хатиш ҳам суҳбат мешавем, бо савдо мешавад. Volkswagen Polo бачо солаш 2018 номеро ҳам дора, нав дастамош кашидагия, ҳуҷҷатош яксола. Хоб, состояние мошин тоза кайнам, бинем бурахтон, чорта электропакет. Об коробкаш механик кондиционер кор мекунад. Бо мотор 1.6 простой, бензини холи. На шаба чанд сум гуфтест ака? 110 000. Пробегш чанд ха боша? 66 000 пробег дора. Хуб, ах 610 000 меган, номеро шомаи моро занг мезанед, хай бо барои шумо пурратар маълумот мета. 901 05 94 42.